ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки писандтон мегардад имрӯза навор ва ин ҳаст аз намихе паплинои доингои сангои дождикдор. Паплини доинг ин паплини мулоими хушрӯви мисол бешолкай қавсакай марҳамат нархи 3 метрш 110 сомонаи донада. Касе опту мегира бо арзонтар мешавад. Видеора ман аз бозори Корвон тарафи Пажарка 012 якм ряд ба навор гирифтагиям. Касе ки мисол дар Тоҷикистон бошаду имконияти омадан дошта бошад, аз наздик омада хитон як маротиба бинед. Бо ҳозир мехостум камакак бо шумо суҳбат кунам дӯстони азиз. Рости медонед бисёр амин комментариҳое ки шумо менависед қариб ҳамаша ман мехонам. Баъзан савол додагӣ ҳастанд, вале ӯ саволо ҷавобш дар ҳаваи видео ҳаст. Барои ҳавай на ҳама вақт мисол ман бо ҷудогона ҷавоб дода метонам, бароям бахшиши зиёд ва чизи дигаре ки хоҳиш кардагӣ ҳастам вақтҳои охир подписчико и ба навор гирифтани тилло мебошад. Рости дӯстони азиз, аввал якчанд вайбут якчанд шинос доштем, намин ҷоошама ба навор мегирифтум, иҷозат медоданд ки ҷои ҳамин тиллора нархоша нишонтем. ҳам дуконои хучон буд. ҳозир ки нест ҳамон шиносо, ҳам хел имконият надорам барои ба навор гирифтану пешниҳод кардан. Чанд касоеро ки иҷозат фиристода будам, иҷозат надода буданд барои ҳавай бахшиши зиёд. Ҳамин ки мисол ягон вай шава, ягон имконият шава, ё ин ки агар дар байни подписчикои мо ягон шахсе бошад ки худаш ба фурӯши тилло машғул аст, шумо ба ман нависед, ман албатта ҷотона ба навор гирифта пешниҳоди подписчико мекунам. хулоса анамиқа гап буд ки мехостум барои шумо гап занам. Ва боз як чизи дигаре ки дина як комментария ма хондам дар зери як видеом ки дар бораи анами видеои кам кардан. дӯстони азиз, ҳамин 1 минутам ки мемонанд амун савдогаро ҷошона видео кунам, барои ҳамин ҳам ба онҳо раҳмат, барое ки на ҳар кас иҷозат метиҳад ҷои вайёра ма ба навор гирам. барои ҳамин фаҳмед дӯстони азиз моро. умедворам ки мефаҳмед. ҳамин ки кадом дуконе ки монад ба ҳазур ҷоша видео кунам, видеои дарозтар карда ма пешниҳод мекунам. вақте ки иҷозат надоданд, мисол вақте ки гуфтанд ки намиқадар бора нишонте бас, пас ҳамин қадара ма пешниҳоди шумо мегардонам. умед дорам ки маро фаҳмидед ва бо мо ҳастед. анамихел ҳар он хоҳише ки шумо доред кӯшиш мекунам иҷро кунам, ба навор гирам.